салом алейкум бинандагони ва мухлисони азиз, хуш омаде ба канали Лалита Лайф. Ин барномаи Кани Саводаи. имрӯза меҳмони навбатии мо Умед Таҷван мебошад. Умедҷон, раҳмат, хуш омадӣ ба барномаи ма. гап нест апайрола, ҳазор раҳмат барои даъватон. мо миннатдорем апа. раҳмат ки омадӣ, баро ки хеле зиёд мухлисон навистанд ки апаҷон дар барномаат Умед Таҷвана файруд ку даъват ку мо мехоҳем вая дидан. Хай раҳмат я бори дигар. 100% ҳами кадом ки даъват кина мерем барномаи хуб боша мерем, иштирок мекунем мисол ва апайрола мисол да шуморам бурдборӣ мехоҳам да ана ҳами ҷода. хай саволора бо интизор мешем бачако. раҳмат Умедҷон. Барномаи ман хеле Умедҷон ки ма ҳамагӣ 5 савол метем, ҳамаш мактабиян. гап нест. барои ки ман медонам ки хеле шид ҳамамон мо мактаба буд кардагием. Ман мехоҳам ки на танҳо гуфти гапо траи тарафи эҷодӣ бишносан, ҳам ай тарафи ки дониш. гап нест. Не ки ҳами ҳози пешай барнома сар кардем чира мегӯм ки ма да математика ва чида сахт нестам. сахт да ҳами география пешай барнома гуфта будам наку ай пойтахта савол те. хай 100%. математикаро ханаз намедидам. Ма ҳози ҳама маълумота дар ёд меёрам. гап нест. ба бигум дар ёд меёрам. бовар камаша мешиносам то ҳозира да хотири мо ҳастам. Умедҷон, кадом мактаб буд када будӣ? ма мактаби 8 ноҳия Исмоили Сомонӣ ки инами дар центри Душанбе. Тензури бад. Хай рафтем. Якум саволи ма. Шаҳри Душанбе чанд ноҳия дора ва онҳоро номбар кун? шаҳри Душанбе 4 ноҳия дора. Дуруст. ноҳия Исмоили Сомонӣ, Фирдавсӣ, Сино. авин чорогиш Сомонӣ, Фирдавсӣ, Сино. чоронгиш чи буд апа? Шоҳмансур. Молодец, супер. Дидем ки мо ҳама чи давлати худмонам хушрӯ. Дидем ки Умед медонам. Молодец Умедҷон. Красавчик. Як ози шеъра ман мехонам. Ту просто бояд бигӣ ки нависандаш кия, шоираш кия. гап нест апа. То тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. ин шеъра Мирзо Турсунзодаи устод ва иҷа бачаҳако агар ки яке тамошо кардан бо наган ки саволора пешакӣ додагиаш медонад, не ба худои нами ҳози ман фаҳмидасам хай ба савод дайдалу боҷу. Молодец. Ман реально абзал накардам. Барои ки чӣ бигӯм, ман реально барномаи ман хеле ки ман чикар тайёр намекунам. Ман мехоҳам ки мухлисои ами Умед любой каса боша мухлис дона ки чӣ хел неожиданный хел саволро метавонанд ҷавоб доданд ё не. Молодец Умед, реально я не ожидала. Як саволи навбатӣ дигар. Дар забони тоҷикӣ чанд ҳиссаи нуқт аст? Просто чандона аст, он қаша бигӯ. ана ки дар забони тоҷикӣ чанд ҳиссаи нутқе? ма бовар мекунам пеш гуфта будам ку дар география сахтам ва бе ягон фикр кардан бовар ки намедонам. ин савол да мумкин ки ҷавоб набошад. 10 10 хито номбар карда метавонем кадом? Не, номбар не, просто гуфтан дар кора ки чанда в общем, да. ма ҳамин гуфтани будам озӣ бо хай шахт. Так. Зибояк бахшиш. Саволи навбатии мо. Формулаи оба гуфта метавонӣ? Формулаи об H2O. ҳама хеле H2O. ҳама хеле. Правильно. Бача мужик ёхи. Супер, раҳмат Умедҷон. Интересно. Оз я дақа па барои барномаи шумо интерес шунидан я чира шумо да гуфтан мехоҳам ки шумо барои чӣ бигӯем ки ай киҷо ёфтем мисол ҳамаи формулаи оба дар давраи мактаби як маълима доштем ба худо ки ганда сахт меқапид. ҳами 12 фане ки мехондем ягонташ не анамура ма имина тайёр мекардам мисол мебиромадем ба ҷавоб додан ӯ қаноатбахш намешид ки мора 3 ё 4 мона мебиромади формула менависи ҷавоб медоди 4 варақ менависи кадоме ки дар мактаби 8 хондагӣ ҳам маълимаро мешиноса. не бешхи любой таш мешиносанаш маълима не ки гап нест дар сахтгириётон. ма бовар ки на танҳо ма ози хурсанд шудам ва медонам ки мухлисои Трам уже хурсанданд ки Умед хела медонад дар хотириш буд дар мактаб. бале. саволи навбатӣ. ҷумла чист? ҷумла ман медонистам. шумо худтон медонед ҷумлара?
шумо ки бидонен аз ма мегум бо шумо кантарак илова кунен ҷумла як фикри тамомшударо ҷумла меноманд ҳамтарӣ буд полно гуфта наметуни як фикри тамомшударо ҷумла меноманд авхали буд акма ба худо бовар накунӣ аз ҷа интернет мезанем охир не барои шумо мисол дам пешакӣ пеша интернет ҳам гуфта будум ку ҷумла ду ва зиёда калимаҳои як фикри тамомшударо ифода мекунад ина фикри тамомшуда ман менамояд гуфтум ку то ҷумла мешавад ду ва ё зиёда ҳам фикри тамомшударо охирон саволай я ба фикрам ҳама медонанд ба фикрам компютер чанд қисм дорад просто бахшиш номбар када чанд қисм дорад кадом қисм мешавад компютер ба 5 қисм ҷудо мешавад ки ман намедонам аму системаро аму короче гуфта натонистам экран дохил мешавад клавиатура мушак не и тақсим мешавад чанд правильно гуфтеси ту уже ваёша гуфтеси аму тақсим мекардаки шакли но конкретно хел точно конкретно леки баҳода давеш дастка ки давеш дастка давеш амрого а информатика фақат меда да чи ворд пор нахали кор мекардем ва хиёл мекунем савол бе ҷавоб монд компютер дар ду қисм ҷудо мешавад асосӣ ва иловагӣ ай хеле мегуфтам ма ҳамун клавиатураам хеле ҳама чиза шуд и асосия иловагиш это уже можно сказать инаи модем USB и остальные короче наушник а уж это как правильно гуфти лекин хитка ки давеш дастка баҳота нагирифти амрог немаро мемондам 3-4 мемондан охи раҳмат умедҷон ки ту омади дар барномаи ман реально зур гузаштак ина хеле шумо хостен мо хеле файрод кардем умедҷон раҳмат азор раҳмат апаҷон ва папалам шид ваед ки ман мира дар пеш камера нагум мекафум 4 сола ҷавоб додум чӣ мешава ке 4 сола ҷавоб додӣ сета охи ҳамун сетарон соз охи сета гуфти гапо хай ни полно ҷавоб додӣ шумо нагуфтем ки сари ҳар як савол 10 сумия вау супер марози подкалот кардак 3-3 шид ма бо 3 саволи дигар додам короче дорен ягон саволи ягиё ки барномаро не тамом барнома тамом умедҷон ки ман намехом тура дасти холи рӯи кам раҳмат гапи мара рад накарди на омади ҳурмат карди мара ва мухлисои хита мухлисои мара раҳмат умедҷон как никак 3-3 шид ва фикрам агар путат накунам бо ман намехом дасти холи тура роӣ кунам даънта ширин кун умедҷон раҳмат ки гап неста бовар кунен канали апаи лолада подписатсия кунен ранги нами барномаи ширин мекуна раҳмат умедҷон гап нест ҳамада хай